ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом тақдими шумост. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан бо рафти бунёди иншоотҳои ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтитоҳи иншоотҳои ҷашнӣ ва аёдати собиқадорони соҳаи меҳнат, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба шаҳру деҳоти Панҷакент сафари корӣ анҷом дод. дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба ифтихори санаҳои фархундаву миллӣ аз ҷумла 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмону таҷдид ва бунёди иншооти гуногун авҷи тоза гирифта, сокинон дастаҷамъона дар корҳои ободонӣ саҳми арзанда мегузоранд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба шаҳри Панҷакент ташриф оварда, бо раванди ободкориҳо аз наздик шинос гардид ва бо сокинон суҳбат мулоқот анҷом дод. дар деҳаи навободи ҷамоати деҳоти лоиқшералӣ бо иштироки роҳбари вилоят ба бунёди муассисаи томактабӣ санги асос гузошта шуд. бинои нав бо дастгирии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва сокинону соҳибкорони маҳал бунёд карда мешавад. зимни шиносоӣ бо лоиҳаи иншоот, раиси вилояти Суғд ҷиҳати анҷом додани босифати корҳо ва бунёди бинои 3 ошона барои 300 нафар тарбиятгирандагон тавсияҳо дод. роҳбари вилоят зимнан аз дастгириҳои давлату ҳукумат нисбат ба соҳаи маориф ёдовар гашта таъкид дошт ки имрӯзҳо дар тамоми қаламрави кишвар иншооти соҳаи маориф бунёд гардида сатҳу сифати таълиму тарбия боло бурда мешавад. маҳз бо дастгирӣ ва пуштибонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар қаламрави кишвар то дурдасттарин ҷамоату деҳот иншооти соҳа бунёд гардида бо навтарин аёниятҳои дарсӣ таъмин карда мешаванд. дар ҷамоати деҳоти лоиқшералӣ зиёда аз 23 000 нафар аҳолӣ иқомат дошта, дар 10 мактаб ва 2 кӯдакистон наврасон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. бинобар афзоиш ёфтани аҳолӣ ва зиёд шудани талабот ба бунёди ин муассиса санги асос гузошта шуд. ҳамчунин дар ин мавзеъ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо сокинони ҷамоати деҳоти лоиқшералӣ суҳбати самимӣ анҷом дода, онҳоро ба корҳои ободониву созандагӣ даъват намуд. раиси вилояти Суғд дар деҳаи Чорбоғ бо ҷараёни сохтмони бинои нави беморхонаи минтақавӣ шинос гардида, бо сокинон суҳбат орост. бо назардошти талаботи замони муосир ва фарсуда гаштани бинои кӯҳнаи беморхона соли равон, бунёди бинои нави муассиса оғоз ёфта, то ин марҳила корҳои асосӣ анҷом ёфтааст. иншооти мазкур аз 2 ошона иборат буда, дорои 24 ҳуҷра мебошад. дар ин беморхона шӯъбаҳои таваллуд, амрози дарунӣ ва бачагона ба мардум хизмат мерасонад. айни замон корҳои пардозгарӣ ва рангубор ҷараён дошта, беморхонаи навбунёд бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин карда мешавад. дар деҳаи Чорбоғ 7500 аҳолӣ умр ба сар мебаранд ва фароҳам сохтани чунин шароити замонавӣ боиси рӯҳбаландии аҳли деҳа гардидааст. бо ифтихори баланди ватандӯстиву меҳанпарастии сокинон дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми босазо мегузоранд. дар хиёбони ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ роҳбари вилоят сохтмони биноҳои нави истиқоматӣ ва маркази савдову хизматрасониро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. бинои баландошона аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Шавкат Бобозода бунёд ёфта, аз 9 ошона иборат аст ва дорои 64 ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. мувофиқи лоиҳа дар ошонаи якуми бино маркази дандонпизишкӣ, тарабхона, коргоҳи истеҳсоли пойафзол, сехи қаннодӣ ва маркази савдову хизматрасонӣ ҷой дода мешавад. иншооти мазкур дар доираи нақшачорабиниҳои ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд ёфта, баробари ба истифода додани он дар умум то 70 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда мешаванд.
роҳбари вилоят бо ҷараёни сохтмони бинои нави ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шинос гардид. иншооти мазкур аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда, дорои утоқҳои барҳавои корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. ҳизби халқи демократии тоҷикистон яке аз ҳизбҳои фаъоли кишвар ба ҳисоб рафта, саҳми аъзоёни он дар пешрафти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат назаррас аст. то кунун дар аксар шаҳру навоҳии вилоят бинои шаҳрии ҳизб бунёд гардида, шароити арзанда барои кормандон муҳайё гардидааст. дар кӯчаи ба номи борбади марвазии шаҳри Панҷакент роҳбари вилоят аз мавзеи сохтмон ва лоиҳаи бунёди корхонаи истеҳсолии соҳибкор Раҳмонқул Каримов дидан намуд. иттилоъ дода шуд ки дар ин мавзеъ аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи даврон коргоҳи истеҳсоли пойафзол бунёд меёбад. иқдоми мазкур дар доираи саноатикунонии босуръати кишвар амалӣ гардида, ҳадаф рушди соҳа ва ба шуғл ҷалб намудани шаҳрвандон мебошад. зимни шиносоии роҳбари вилоят ба соҳибкор тавсия дод ки баробари бунёди коргоҳи пойафзолбарорӣ дар ошонаи дуввум сехи коркард ва басту банди меваро ташкил намояд, зеро шаҳри Панҷакент дорои имкониятҳои васеъ буда, дар сурати ташкили коргоҳ меваи истеҳсолшуда коркард ва маҳсулоти тайёр ба бозор бароварда мешавад. бо иштироки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар деҳаи Чинор бинои беморхонаи сироятӣ пас аз таъмиру навсозӣ ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз 2 ошёна иборат буда, дорои 3 шӯъбаи табобатӣ, калонсолон, бачагона ва эҳё мебошад. беморхона дорои 70 кат буда, 85 нафар кормандони соҳаи тиб ба мардум хизмат мерасонанд. иншооти мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар ва шарикони рушд аз таъмири капиталӣ бароварда шуда, беҳтарин шароити кору хизматрасонӣ дар он муҳайё карда шудааст. баробари таъмиру навсозӣ ҳамзамон муассиса бо дастгоҳу таҷҳизот ва дигар мебелҳои замонавӣ таъмин гардидааст ки ин боиси боз ҳам боло рафтани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мебошад. раиси вилояти суғд дар суҳбат бо кормандони соҳаи тиб аз ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба соҳа ёдовар шуда, аз табибон даъват намуд ки сатҳу сифати хизматрасониро боз ҳам баланд бардошта, дар таъмини солимии миллат беш аз пеш талош намоянд. ҳамчунин дар деҳаи Чинори шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода коргоҳи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хишти Манор ба истифода дода шуд. коргоҳи мазкур дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардидааст. коргоҳ имкон дорад дар як моҳ то 30-35 ҳазор дона хишт истеҳсол намояд ки асосан барои ороиши намуди зоҳирии биноҳо васеъ истифода мегардад. баробари ба кор андохтани ин корхона 10 нафар шаҳрвандон ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. дар деҳоти Чинор ҳамчунин бо иштироки раиси вилояти суғд маркази савдо ва хизматрасонии Умедҷон ба истифода дода шуд. бинои марказ аз 2 ошёна иборат буда, дар он ҳуҷраи дандонпизишкӣ, сехи дӯзандагӣ, мағозаи фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобилҳо ва нуқтаи таъмири мошинҳо ҷой дода шудааст. раиси вилоят зимни ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ саҳми соҳибкоронро дар ободонии маҳал ва бунёди иншооти муҳими иҷтимоӣ назаррас арзёбӣ карда, барои вусъатбахшии корҳои ободониву созандагӣ тавсияҳо дод. дар маркази шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бинои баландошонаи истиқоматӣ ба истифода дода шуд. бинои баландошонаи истиқоматӣ дар доираи корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Фаридун Холзиёев бунёд ёфтааст. бино аз 10 ошёна иборат буда, дорои 80 хонаи истиқоматии 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. дар 3 ошонаи аввал марказҳои савдову хизматрасонӣ аз қабили бонкҳо, мағозаи фурӯши техникӣ, либосу пойафзолҳои мардонаву занона, толори ҳусн, сехи хурдидӯзандагӣ, ошхона, ҷавоҳирот ва ғайра ҷойгир гардида, барои то 70 нафар ҷойи корӣ таъсис дода шуд. роҳбари вилоят зимни ифтитоҳ ба
фаъолияти соҳибкорони шаҳри бостонии Панҷакент дар самти анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хӯрамнамоии меҳан баҳои баланд дод. Бинои истиқоматӣ мутобиқ ба талабот бунёд гардида, ба ифтихори санаҳои фархондаву миллӣ дар доираи таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Панҷакент аз минтақаҳои кишоварзии вилоят ба ҳисоб рафта, аз тарафи мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати рушди соҳа, татбиқи лоиҳаҳои хурду бузург, ҷалби сармояи мустақим, истифодаи мақсадноку оқилонаи заминҳо, тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Зимни сафари корӣ ба шаҳру деҳоти Панҷакент раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва бунёди ҳафзи моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хайрусафо дар деҳаи ғӯсари ҷамъияти деҳоти лоиқ Шералӣ шинос гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар ин мавзеъ баробари анҷом додани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва фароҳам овардани имконият 10 адад ҳавзи моҳипарварӣ бунёд мегардад. Бо ин мақсад 1,6 километр садди муҳофизатӣ сохта шуда 180 гектар замин самаранок истифода мегардад. Дар ин мавзеъ 10 адад ҳавзи моҳипарварӣ бунёд меёбад. ҳамчунин соҳибкорон нақша доранд дар ин мавзеъ тарабхона бунёд намуда хизматрасонии босифатро ба шаҳрвандон пешниҳод намоянд. Тарабхона бо лоиҳаи хосаи меъмории миллӣ сохта шуда дар он асосан хӯрокҳои аз моҳӣ тайёргашта ба мизоҷон пешкаш карда мешавад. Бунёди ҳавзҳои нави моҳипарварӣ дар доираи барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ сурат гирифта, барои таъмини ҳадафи стратегӣ амнияти озуқаворӣ, фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва боло бардоштани иқтидори содиротӣ мусоидат мекунад. Дар ҳамин мавзеъ роҳбари вилоят бо лоиҳаи обёрии 200 гектар заминҳои деҳоти ғӯсар шинос гардид. Ба раиси вилоят иттилоъ дода шуд, ки бо мақсади дубора ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳо хатти нави обрасонӣ кашида мешавад. ин имкон медиҳад, ки зиёда аз 200 гектар заминҳои хоҷагидорон ки солиёни зиёд бинобар сабаби норасоии оби полезӣ самаранок истифода намегашт, дубора ба кишт ворид карда шавад. дар ин заминҳо метавон тамоми намуди сабзавоту полезиҳоро кишту парвариш намуда боғҳои интенсивӣ бунёд кард. дар шаҳри Панҷакент раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҳоли собиқадорони меҳнат Обидҷон Юсупов ва Моҳира Амонқулова хабар гирифт. роҳбари вилоят зимни мулоқот ва ҳолпурсӣ таъкид дошт, ки собиқадорони арсаи меҳнат, ки тамоми умри бо баракати хешро барои пешрафти меҳан сарф кардаанд, доимо таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат, хоса пешвои миллат қарор дода мешаванд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Милҷон Холов. ҳамасола санаи 24 ноябр дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба паёми табрикотии раиси шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамдиёрони азиз, 31-мин солгарди рӯзи пазируфта шудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба кулли мардуми сарбаланди шаҳру деҳоти Панҷакенти бостонӣ самимона шодбош мегӯям. парчами давлатии Тоҷикистон дорои арзиши баланди маънавӣ буда, дар баробари Конститутсия, нишон, суруди миллӣ, забони давлатӣ, асъори миллӣ ва пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе муқаддасоти миллӣ маҳсуб мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз карданд, ки мо баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар даврони ниҳоят вазнину ҳассоси ҳаёти халқамон бо истифода аз таҷрибаи ниёгони шарафмандамон парчами давлати худро интихоб ва қабул кардем,
که آن مردم ما را به اتحاد و سرجمعی، صلح و آرامی و وحدت ملی سفربر نمود. برحق پرچم ملی برای هر یک شهروند تاجیکستان صاحب استقلال مایه افتخار و سرفرازی بوده، نمایانگر اتحاد و سرجمعی، ننگ و ناموس، معرفی کننده هویت ملی و سیمای اصلی ما در عرصه جهان می باشد. هنوز 31 سال مقدم در اجلاس تاریخی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در برابر حل مشکلات پیچیده سیاسی، بحران اقتصادی و معنوی، مسئله پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان نیز مورد بررسی وکیلان اجلاسی قرار گرفت و آن در نمایی که امروز پرافشانی می نماید تصدیق کرده شد. تاجیکان از زمره مردم با تاریخ کهن و شکوهمند هستند که در ایجاد و آفرینش رکنهای دولتداری، حفظ ارزش‌های معنوی و انکشاف علم و دانش تجربه غنی تاریخی دارند. نیاگان وطندار ما پرچم را چون رمز از دولتداری، آزادی و استقلال و مایه تفاخر ملی آفریده بودند که درفش کاویان افادهگر برجسته آن است. امروز نقش و رمزهای درفش کاویان باستانی در لیوای پرزیدنت مملکتمان چون رمز از پایداری و بقای دولت ما بازتاب شده است. مایه سرفرازی ماست که سال 2011 با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پرچم بزرگ دولت ما در مرکز شهر دوشنبه بر ستون پایه 165 متر ارتفاع دارد افروخته شد و آن امروز چون نشان از وطن دوستی و خویشتنشناسی هموطنان ما برافشانی می نماید. با ابتکار پیشوای معظم ملت در مرکز همه شهر و نواحی مملکت از جمله در شهر باستانی پنجکند نیز میدان پرچم بنیاد شده، لیوای ملی ما آنجا پرافشانی و ما را به صداقت و افتخار از وطن صاحب استقلالمان هدایت می کند. امروز میدان پرچم دولتی با یکی از موضعهای شایان توجه، محل برگزاری چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی و سیاسی تبدیل یافته است. باعث افتخار است که پرچم دولتی ما در قطار صدها پرچم دولتی کشورهای دیگر در فراز سقف سازمان‌های بلندپایه جهانی پرافشان است که مایه افتخار و سرفرازی و احترام هموطنان عزیز ما می باشد. بگذار پرچم دولتی تاجیکستان چون لیوای بخت و آزادی و نشانه صاحب دولتی تاجیکان بر فراز آسمان کشورمان تا ابد پرافشان باشد. روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان مبارک همدیاران عزیز. در شهر باستانی پنجکند روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان با برگزار نمودن راهپیمایی ادانه و جمع آمد تنتنوی تجلیل گردید. همه سال سنه 24 نوامبر در قلمرو جمهوری تاجیکستان همچون روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تجلیل کرده می شود. با این مناسبت در شهر پنجکند راهپیمایی ادانه با اشتراک رهبریت شهر، نمایندگان کارخانه و تشکیلات‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی، تندرستی و جوانان فعال شهر و دهات پنجکند برگزار گردید. در میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند رهبریت شهر کل مردم سربلند شهر و دهات پنجکند را با این سنه فرخنده تبریک و مبارکباد نمودند. نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی، کل مردم سربلند پنجکند باستانی را از نام رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نموده قید کرد که باعث افتخار است که پرچم دولتی همچون نخستین رمز دولت صاحب استقلال تاجیکان در اجلاس تاریخی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان که در روند آن سرنوشت دولتداریمان بنیادگذاری شده در راه تامین نمودن صلح و ثبات و وحدت و همدیگر فهمی قدم‌های استوار گذاشته شدند قبول گردید. در کنستیتوسیون تاجیکستان صاحب اختیار که سال 1994 طریق رایپرسی عمومی خلقی قبول گردید، پرچم
парчами давлатӣ дар баробари дигар рамзҳои давлатӣ ҳамчун нишонаи ҳастӣ ва пойдории давлатдории миллии тоҷикон эътироф гардидааст. дар ин бора асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд. парчами давлатӣ рамзест, ки қудрати муттаҳидкунанда дорад ва дар қалби ҳар як шаҳрванд ғурури миллӣ ва эҳсоси гарми ватандориро бедор мекунад. бинобар ин ҳифзи парчам ва арҷгузорӣ ба он нишонаи ҳисси баланди миллӣ ва ватандӯстиву ватанпарастӣ мебошад. аз ин лиҳоз бо мақсади таҳкиму тақвият бахшидани эҳсоси милливу ифтихори ватандории сокинон, бахусус ҷавонону наврасон дар аксари сафарҳои кории пешвои муаззами миллат дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, майдонҳои парчами давлатӣ ва нишони давлатӣ ифтитоҳ мегарданд, ки муборизаву ҷонисориҳои халқи тоҷикро барои озодиву пойдории истиқлол ва ҳуввияти миллӣ инъикос намуда, ҷиҳати расидан ба олитарин ормонҳои давлатӣ ва рушду шукуфоии рӯзгори босаодати мардум нақши равшан мегузоранд. ин рамзи муқаддаси миллии мо на танҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон ҳамчун нишони ифтихору сарбаландӣ парафшонӣ дорад, балки дастоварду пирӯзиҳои дар мусобиқаҳои кишварҳои гуногуни дунё ба дастовардаи фарзандони шоистаи миллатро якҷо бо садо додани суруди миллӣ муаррифӣ мекунад. аз ин лиҳоз арҷ гузоштан ба парчами давлатӣ ва шинохти қадри он ба унвони яке аз рамзҳои муқаддаси ватани маҳбуб ва нишони зиндагии осудаву ором, вазифаҳои инсонӣ ва қарзи шаҳрвандии ҳар кадоми мо ба ҳисоб рафта, чунон ки пешвои муаззами миллат таъкид менамоянд, бояд мояи ифтихори доимӣ ва сарфарозии ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳ ва ватандӯсту ватанпараст роҳна мо ба сӯи ояндаи дурахшони давлату халқи Тоҷикистон бошад. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ низ сухан намуда, мардуми сарбаланди Панҷакенти Бостониро аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда изҳор дошт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд. мо баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар давраи ниҳоят вазнину ҳассоси ҳаёти халқамон бо истифода аз таҷрибаи ниёгони шарафмандамон парчами давлати худро интихоб ва қабул кардем, ки он мардуми моро ба иттиҳоду сарҷамъӣ, сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ сафарбар намуд. парчами миллӣ барои ҳар як шаҳрванди Тоҷикистони соҳиби истиқлол мояи ифтихору сарфарозӣ буда, намоёнгари иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, муаррификунандаи ҳуввияти миллӣ ва симои аслии мо дар арсаи ҷаҳон мебошад. тоҷикон аз зумраи мардуме бо таърихи кӯҳану шукӯҳманд ҳастанд, ки дар эҷоду офариниши рукунҳои давлатдорӣ, ҳифзи арзишҳои маънавӣ ва инкишофи илму дониш таҷрибаи ғании таърихӣ доранд. ниёгони ватандори мо парчамро чун рамзе аз давлатдорӣ, озодиву истиқлол ва мояи тафохури миллӣ офарида буданд, ки дирафши ковиён ифодагари барҷастаи он аст. мояи сарфарозии мост, ки соли 2011 бо ташаббуси пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парчами бузурги давлати мо дар маркази шаҳри Душанбе бар сутунпояе ки 165 метр иртифоъ дорад афрошта шуд ва он имрӯз чун нишон аз ватандӯстиву хештаншиносии ҳамватанони мо парафшонӣ менамояд. бо ибтикори пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ҳама шаҳру навоҳии мамлакат, аз ҷумла дар шаҳри Панҷакент низ майдони парчам бунёд шуда, ливои миллии мо парафшонӣ ва моро ба садоқат ва ифтихор аз ватани соҳиби истиқлоламон ҳидоят мекунад. имрӯз майдони парчами давлатӣ ба яке аз мавзеъҳои шоёни таваҷҷӯҳ, маҳалли баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву сиёсӣ
табдил ёфта аст. боиси ифтихор аст ки парчами давлатии мо дар қатори садҳо парчами давлатии кишварҳои дигар бар фарози сақфи созмонҳои баландпояи ҷаҳонӣ парафшон аст ки мояи ифтихору сарфарозӣ ва эҳтироми ҳамватанони азизи мо мебошад. барои меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ барномаи рангини консертии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент намоиш дода шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Хайём Ҷӯраев, Шоҳусайн Солиҳов ва Исмоилҷон Холов. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.